як акси рӯи маҷалаи Сабагул Фатидинова сабаб шуд, ки ӯ аз майдони пахтазори Водии Вахш ба заминҳои картошкаи ноҳияи Ховалин равад. Сабагул тракторчӣ ва ронандаи мошинҳои пахтачинӣ буд. ӯро дар маҷалаҳои муҳими он вақт васф карда аксашро мунташир менамуданд. маҷала ба дасти ҷавони тоҷике, ки дар як шаҳри Русия сарбоз буд, меафтад ва аз он ҷо ба хонаводаи Сабагул хостгор равон мекунад. дар журнале ки барои шофёро барои трактористҳо буд, дар ҳамон журналҳо ман чоп шидагӣ будам. Ин мардак дар тамоми союз солдатҳо кор мекарданд, хизмат мекарданд. хай ҳамон ҷо дидасту хат кардаву чаштаву чин телефоно набуд. хай рафтан, ман нахостам. баъд бо атам ки сағираи ҳамин тараф будасту ҳамин медониста маҷбур кардам. ман поезд дружба Советский Союз Прага Чехословакия рафтам. а Чехословакия мама там ҳамин корро буд карда. дига ман учғода падара гапша негуфта намешид. Сабагул Фатидинова соли 1973 ба ноҳияи Ховалин келин шуд. вай тракторчӣ буд ва талош кард, ки занону духтарони хонанишинро, ки иҷозаи кор дар саҳро надоштанд, ба кор ҷалб кунад. соҳиби кор кард, вале дар оғоз даъвати ӯро рад мекарданд. гоҳо ба муноқиша мепечид. дар ҳамон солҳо чӣ кардӣ, ки Зайнаба чӣ намемондан, ки дарс битав чи ҳамон сол духтарошона намемондан, ки дар саҳроҳо кор кунанд. баъд мегуфтанд, ки шумо омадину юрадил бировардину. ҳама каса чӣ кардан, ҷанг кардан, ҷанҷол кардан. ғалати аз Сабагул аз занони деҳоташ комилан фарқ дошт. аксар вақт ба ҷаласаҳои муҳим даъват мешуд ва дар озмунҳои он вақта фаъолона ширкат мекард ва ҷоизаҳои гаронбаҳо мегирифт. Сабагул мегӯяд, ки дар сафарҳои зиёдаш бо чеҳраҳои саршиноси он замон мулоқот мекард. ӯро мардум мешинохтанд, бахусус ӯро дар телевизион канори шахсиятҳои муҳим мебинанд, вале ҳамоно як духтари деҳотӣ боқӣ монд. дар шаҳри Берлин дар 120 давлати дунё иштирок доштем. дар байни ҳамуқ одам ман як духтари оддии тоҷик муяссар шид, ки алангаи концлагери Бухенвальд, Диксенхаузен, Бухенвальда ман аланга дардодем. ҳамроҳи Брежнев, Терешкова, Анжела Девис, духтари озодихоҳи америкоӣ ва духтари озодихоҳи ветнамӣ. тхин духтари озодихоҳи ветнамӣ. Сабагул Фатидиноваи 73 сола мегӯяд, ки ҳудуди 10 сол бо шавҳараш дар Ховалин тракторчӣ ва механизатор буд. дар саҳро кор кард, аммо баъди марги шавҳар ӯ худро ба 7 фарзандаш бахшид. дар хона боғдорӣ ва кишоварзӣ мекунад. чанд соли ахир дар созмони зан ва замин фаъолият дошт. ҳоло дар ҳавлияш кишоварзӣ ва боғдорӣ мекунад. дар танҳоӣ гоҳ-гоҳ ба суроғи хотирааш меравад, аксҳои ҷавониашро тамошо мекунад.